тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилал дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд оғоз гардида, бо тамоми расму оин ва анъанаҳои хос ин ҷашни аҷдодӣ таҷдид мегардад. Ташкили бозиҳои миллӣ, оростани хуни наврӯзӣ ва дигар суннатҳои неки ин иди ниёгон то ҳанӯз побарҷо буда, бо мақоми байналмилалӣ гирифтани Наврӯз, анъанаҳои дерини он дубора эҳё мегардад. бо ибтикори иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти суғд чорабинии наврӯзӣ баргузор гардида, кормандону аъзоён, маорифчиён ва дигар собиқадорони соҳа бо фараҳмандии зиёд Наврӯзи аҷамро истиқбол гирифтанд. масъулин иброз доштанд, ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ҷашнҳои миллӣ дубора эҳё ва мақоми ҷаҳониро касб намуд ва имрӯз дар аксар кишварҳои олам Наврӯзи байналмилалро бо урфу одатҳои дерин ҷашн мегиранд. ин боиси ифтихор ва сарфарозии миллати кӯҳанбунёди тоҷик аст. Наврӯз, ки дар худ рамзи муттаҳидӣ, бунёдкорию созандагӣ, тозагӣ ва дигар амалҳои неки инсониро таҷассум мекунад, бо омадани Наврӯз хурду бузург шоду масрур мегарданд. бо фаро расидани Наврӯзи фархундапай тамоми табиат бедор мешавад ва ҳамчунин инсон, миллати мо хусусан бо оро додани хонаю дари худ, бо тоза кардани гирду атрофи худ, сабзу мунаққаш кардани ҳотаҳои худ, пӯшондани либосҳои миллӣ ба кӯдакон, ба духтарону наварӯсон, пухтани таомҳои миллӣ, оростани дастурхонҳои пур аз нозу неъмат Наврӯзро ҷашн мегиранд. ҳамин омодагиҳо, ки барои истиқболи Наврӯз аст, рамзи худро дорад. мақсад аз чунин истиқбол он аст, ки баҳори нав пурфайзу бобаракат ояд. дар ин рӯз ба кӯдакон тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим гардида, ҳамзамон бо мақсади арзгузорӣ ба заҳмати собиқадорони меҳнат, кормандони соҳаи маориф ва аъзоёну кормандони иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти суғд дар умум 130 нафар бо ифтихорномау сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. кӯдакон бо шодиву нишод аз омадани Наврӯз мужда расонида, маликаҳои наврӯзӣ, ки дар доираи озмун сабқат намуданд, дар васфи баҳору Наврӯз шеърҳо қироат карданд. бо ҳадафи эҳё ва рушди суннатҳои неки ҷашни Наврӯз, мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили сангбардорӣ ва гӯштин ташкил гардида, паҳлавонону варзишдӯстон аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ба ин мусобиқа ҷалб карда шуданд, зеро дар гузашта дар ҷашни Наврӯз чунин мусобиқаҳои хоси наврӯзӣ баргузор мегардиданд. бо натиҷагирӣ аз озмуни маликаи наврӯзӣ ғолибон муайян ва бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардода шуданд. барномаи рангини фарҳангӣ, ки аз омадани баҳору Наврӯз мужда мерасонд, пешниҳоди аҳли нишаст гардонда шуд. кормандони соҳаи маориф ва аъзоёну кормандони иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти суғд ҷашни Наврӯзро бо рӯҳияи болида ва ифтихор аз ин ватани ободу озод бо шукргузории зиёд ҷашн гирифтанд.